Тарабхонаи Бурак бо дуруду сипос маззаписандонро пазироӣ мекунад. Ин ҳама муддат бо пешниҳоди лазизтарин анвои ғизо, хизматрасонии олии дараҷа мо боварии шуморо ба даст овардем. Аз ин ба баъд боз ҳам лазизтар ва болотару зеботар. Бурак, фазои комилан дӯстона. Телефон барои фармоиш: 99 999 20 08. Муддате гузашт аз ҷашни арӯсии Фараҳноз, сарояндаи номдор, ки таронаҳояш миллионҳо бор мавриди тамошо дар Ютуби Тоҷикистону Ӯзбекистон қарор мегирад ва хелеҳо ҳарфҳои гуногун заданд атрофи арӯсии Фараҳноз, ки ин арӯсӣ сохта буд, як тақлид буд, як дурӯғ буд. Ва дар робита ба ин мавзӯъ мо Парвизҷонро даъват кардем, ки танготанг бо Фараҳноз ҳамкорӣ дошт ва намедонам, оё дорад ё надорад алон. Ба ҳар сурат, Парвиз дуввумин бор аст, ки дар барномаи мо ширкат мекунад. 2 сол пеш Парвизро муаррифӣ кардем, гуфтем, ки як бачаи олучафурӯш бо меҳнати худ, арақи ҷабин ва зеҳни худ ноил гардид ба муваффақият. Он барномаро ки нашр кардем, миёни рафиқон дар маҳофилу маҷолис Парвиз шикоят кард, ки Орзу Исоев маро зиёд ғам дод, чун ман роҷеъ ба паёмакҳову роҷеъ ба мессеҷу дигар робитаҳои пӯшидааш ҳарф задам. Гуфт, ғам дод. Барои рафъ кардани ин нуқсон, чун Парвизро хеле дӯст медорам, Парвизро дигарбора ба барнома даъват кардам, ки бо меҳру муҳаббат ин бор барнома пешкаш кунам. Парвизҷон, бо меҳру муҳаббат салом. Салом алейкум, акай Арузҷон, ва дар шахсияти шумо ба ҳама тамошобинон, ба ҳама обуначиёни саҳифаи шумо ман дуруду салом мегӯям ва итминони комил дорам, ки пайваста барномаҳои шуморо интизорӣ мекашанд ва барои ҳамашон табъи болида ва тамошои хушро орзу мекунам. Лоғар кардед худатонро, режим гирифтед ё худ ба худ? Рости гап, акай Орзу, ман ҳами обои газдор дига наменӯшум. Вақте ки бо як мушкилӣ ба духтур муроҷиат кардем, вай гуфт, ки ҳами обои газдор одамизота ба ҳар гуна касалҳо мебарад ва аз ҷумла ҳами одама фарбеҳ мекунад. Ман аз вақте ки ҳами обои газдор нанӯшидам, худ ба худ ҳам хел хароб шуда рафтам. Обҳои газдор наменӯшед? Умуман наменӯшам. Обҳои Аз обҳорам истифода Аз намебарем. обҳоам Ака, истифода шумо намебаред. худатон нағз На об, медонед. на алаф. Ягон чӣ. Хеле хуб аст, мо бояд ҳаёти солимро ташвиқ бикунем. Бале, ака. Ваъда дода будам, ки ғам намедиҳам, аммо бубинед. Сар шуда. Парвизҷон, Лабак. баъд аз ҷашни арӯсии Фараҳноз аввалин бор аст, ки шумо ба барнома меоед. Сару садоҳо зиёд шуд, овозаҳо байни мардум зиёд шуд. Мехоҳам, ки дақиқан нуқтаҳои даркориро дар ҳамин ҳикоя бигзорем, ҳикояи арӯсии Фараҳноз, ки сохта буд, сохта набуд, бозӣ буд, бозӣ набуд, ҳақиқат дошт ё надошт. Баъд аз гузаштани ҳамин маҳфили арӯсӣ ҳар куҷо ки мерем, ҳамин савол аст. Баъд ман ба наздикӣ мусоҳиба доштам дар радио Азия Плюс бо Меҳрубонҷон. Гуфтам, ки ман намедонистам, ки ин қадар шавҳари Фараҳноз барои мардуми мо ин қадар аҷиб аст ва мехоҳанд донистанд. Ин тӯй сохта набуд, ин тӯй дар ҳақиқат тӯи асосии Фараҳноз буд ва орзуи модари Фараҳноз буд, орзуи худи Фараҳноз буд. Мо вақте ки бо Фараҳноз ҳамин корра шурӯъ кардем, вай ҳамеша мегуфт, ки ман рӯзе мешавад, арӯсӣ мекунам. Худатонам ёд доред, дар барномаи шумо ҳам низ ҳамин ҷумларо зикр карда буд, ки вақте ман шавҳар мекунам, ман шояд тарки саҳнат мекунам, шояд ман аз саҳна берун мешавам. Агар ҳамин гуна инсон пайдо шавад, Фараҳноз, шумо саҳнаро тарк мекунед? Албатта, чаро не? Барои ҳамеша? Барои ҳамеша. Куллан дигар намебарад? Аммо як гапи дигар буд, ки вақте ки, масалан, Фараҳноз шавҳар карданӣ шуд, гуфт, ки ман аз саҳна тарк намекунам саҳнаро, ман дар саҳна мемонам. Ва чунки ман гуфта будам, ки агар барои ту аз ҳама муҳим ин зиндагӣ аст, агар ту зиндагиата қапида тонӣ, ту зиндагита пеш барӣ, ин на ин ки барои ман, балки барои худи ту, барои, масалан, падару модари ту ин хушбахтӣ аст, барои ҳама он нафарое ки, мисол, дар гирду атрофи ту ҳастанд. Лекин, масалан, баъд аз яку баъд аз 2 сол ту дубора рӯи саҳна биёӣ, ин мисол бисёр кори хато аст. Медонед, сару садоҳо, гапи мардуми моро. Ин тӯй асосӣ аст, тӯи асосии Фараҳноз аст. Бале, медонам, ки тӯи асосист. Бале, мардум. Дақиқан, агар тӯи асосӣ ҳам бошад, метавонад тӯи асосӣ бошад, ки дар ин тӯи асосӣ шояд домодро иваз карда бошанд. Шояд, шояд, аммо ман гуфта наметавонам дақиқ, чунки, акай Орзуҷон, шумо худатон дар ҳамун тӯй будед, яъне ман ровӣ будед. Бале, дар мақоми як муҷрӣ ман он тӯйро гардонандагӣ кардам, гузарондам, аммо ҳазрати домод Бале, домодро чӣ коранд, ҳоло дар куҷоянд? Донишҷӯ ҳастанд. Чӣ ҳол доранд? Донишҷӯ ҳастанд. Бо ҳазрати домод бале ошноӣ доред? Яке аз звезда ҳои имрӯз муваффақ дар Тоҷикистон ҳастанд. Бовар кунед, ҳамунҷа вақте ки мо шуморо гуфтем, ки ба навор гирифтани ин тӯй маҳдуд аст, яъне манъ аст, шумо ҳам низ тариқи, масалан, баландгӯяк ҳамин чизро эълон кардед. Ман то ҳозир дар як чиз, масалан, бисёр дар ҳайратам. Вақте ман дар ҷои домод манам мешудам, ҳамин хел мешудам, шумо ҳам мешудед, каси дигарам. Вақте ки вориди тарабхона шудам, ҳама дар даст телефон буд. Ҳамин гуна буд, яъне ки мо асосан ин тӯй бояд намешуд, акай Орзу, лекин ба хотири оне ки Фараҳноз зиёд мехост, ки, масалан, куртаи пироҳани арӯсона бар кунад, модари Фараҳноз, падари Фараҳноз, бародарони Фараҳноз зиёд ин чизро мехостанд. Вақте ки масалан, беягон дар муддати як 12 рӯз аллакай ҳамин кор шуд. Лекин хай, намедонам, дигар бовар мекунед, Узбекистон, ҳатто ҳамин Узбекистон рафтем, мардуми уҷа мегӯянд, ки ин тӯй асоси воқеӣ надорад, ин тӯй чӣ хали тӯй. Бовар кунед, бале, ҳама ҳамин тоҷикҳое, ки мисол дар онҷа зиндагӣ мекунанд. Шунидам, қабл аз ҷашни арӯсӣ занҳои обрӯманд ба Фараҳноз занг заданд ва иғво барангехтанд, ки бигӯ, шавҳарат ки аст, мабодо шавҳари мо набошад. Бале. Ин ҳақиқат дошт? Ин ҳақиқат дорад. Киҳо занг заданд? Ростӣ намедонам. Ман рафтам, Фараҳноз мегирист, занг зад, ки биё хона, биё. Ман рафтам, гиря мекард, ки Ҳамсарони одамони сармоядор? Шояд яке аз онҳо. Баъд якчанд духтари ҳами чи ҳам занг задагӣ аст, нафарое ки, масалан, ҳамин тиҷорат доранд имрӯз. Намедонам, ҳамсари ки ҳастанд ё ки духтари ки ҳастанд, акай Орзуҷон, лекин телефон мекунанд, ҳамин Фараҳноза мегӯянд: «Мо туи туя хе мекунем, мо туи туя хе мекунем, мо медонем тура чӣ кор кунем». Бовар кунед, ман Фараҳноза гуфтам, ки ҳамаш дар дасти Худованд аст, агар ҳар чизе ки шавад, дар қисмат аст. Лекин зиёд, рости гап, дар тарс будем. Шумо худатон шоҳидед, ки ман ҳар лаҳза поён мерафтам. Чӣ садоеро Ана, бубинед, ман дар ин масъала мехоҳам гап задан. Нашр кард. Бале, ман Фараҳноз гуфт, ки ман история мекунам. Ман гуфтам: «Илтимос, ман хоҳиш мекунам, ин корое нестае, ки мо ба ин чизо аҳамият битем, эътибор битем. Ин чиз метавонад шаъну шарафи тура пас бизанад. Яъне ҳар нафар ин чиза ҳар хел мефаҳмад. Ман медонам, ки ту дар дили худ ҳам мегӣ, лекин инсонҳое ҳастанд, ки, масалан, ҳаминро ба таври дигар хел мефаҳманд, дигар кору боро мешавад». Билохир кард чизеро? Билохир ман аз хона биромадам, ака, дар назди амфитеатр расидам, ки ба ман дӯсти Фараҳноз, ки ҳамеша канораш аст, Мижгона бону, занг зад. Гуфт, ки Парвиз ҳама хешид, гуфт, кор ҳама хела. Гуфт, ман занг мезанам, дигар Фараҳноз гӯширо намебардора аз ҳисоби асабӣ буданаш. Ман СМС паём кардам, ки хоҳиш мекунам, амира удалить ка, гуфт. Баъд аз як соат аллакай delete кард, лекин дер шуд, аллакай ҳамаи саҳифаҳо ин чиза гирифтанд, нашр карданд. Чӣ гуфт унҷо? Гуфт, ки э мардум, рӯзу метен мемонед. Яъне ҳамон занҳои Яъне ҳамон занҳое, ки таъхир карданд. Уҷа гирди хона пур аз, масалан, дӯстора мо даъват кардем, гуфтем, хай, шояд ягон гап нашавад. Гуфт, ман шавҳари ҳеҷ ман шавҳари касеро намегирам, шумо орому осуда боше. Ман як рӯзи дигар вақт монда, шумо тоқат кунед, мебинед шавҳари мана. Мақсад, ҳамаш ҷобаҷоа. Шумо и қадар тарс, и қадар ҳарос, и қадар чӣ ки доред, ҳамагӣ як рӯзи дигар тоқат кунед. Бо ҳамин садо ман шавҳари худ ман мебурорум дабарам. Хай, билохира ҳамин тӯй шид. Ман рости гапа бугум, акай Рӯзҷон, бисёр хурсанд аз он ҳастем, ки имрӯз Фараҳноз раҳи зиндагиша интихоб кард. Барои чӣ? Барое ки вай ҳамеша ҳамин чиза орзу мекард, мегуфт, ки Ман мехоҳам, ки хонаи обод дошта бошам. Баъзан вақтҳо он гуна гира мекард, ки дар гираи вай маву Фирӯз низ гира мекардем. Чаро гира мекард? Аз ҳамин гапу калочаи мардум, аз Масалан, ҳамин чӣ? фиреби мардҳо. Масалан, чӣ хела ин як нафар қати, масалан, дӯстӣ мекард, меҳр мекард, хиёл мекард, тамом, ба ҳамин мешавад зиндагӣ обод. Лекин баъзан иҷа худамо мардем, ин чиза хуб мефаҳмем, дарк мекунем. Яъне лекин хиёнатҳо мекард? Оҳо, лекин худо ба шукр, ки ҳамсафари ҳаёти худша дарёфт Хиёнат дид аз касе? Зиёд хиёнат дид. Аз касе не, зиёд хиёнат дид, яку, ду, се не, бисёр бораҳо, масалан, хиёнат медид ва ба ҳама ҳамин чашм мепӯшид ва Дар кадом мегирифт. масъала? Фақат дар масъалаи ишқ ё дар масъалаи равобити Дӯстӣ, дар дӯстӣ. Бисёр дӯстошам низ хиёнатш мекарданд, бовар бикунед, ака. Ҳами меовард дар хона, ҷошон мекард, боваршон мекард. Як духтаре, ки як қадди раҳ буд, масалан, феълу рафтори ҳамун дар Фараноз маъқул мешид. Аз ҳамон рӯз якҷо буданд дар хонаи Фараноз. Мисол, Фараноз ҳама мисол аз дӯстош Инҷо ҳам низ, хиёнат о, аз ҳама тарафа. Ягона нафаре, ки мегуфт, дар бари ман содиқай ити ва ман ҳеҷ вақт айти чиза умедам надорам ва намехоҳам ҳамин чиза дар зиндагиам дидан. Хай, худоро шукр, чанд қай ки будем ҳамроҳ, ба ҳамдигар содиқ кор кардем. Баъди арӯсиш дидед ӯро? Як ду маротиба дидем, дигар тариқи телефониам ҳози суҳбатам намекунем. Чӣ, зоҳираш чӣ гуна буд? Бисёр Чӣ зебо либос шудааст. дошт? Либоси чун ҳамин занҳои тоҷик мепӯшанд, ҳамон гуна Миллӣ? либосҳо, бале, либосҳои миллӣ. Бисёрам Фараноз либосзеб аст, рости гап. Ҳамин аз ҷумла либосҳои тоҷикӣ беҳад ба ӯ мегӯяд. Чаро дидед? Ин иттифоқ чӣ гуна афтод? Дар кадом масъала баъди арӯсиш вохӯрдед бо ҳам? Хай, чандин корҳои нотамом Чӣ доштем, кор? Акарӯзҷон. Корҳои, масалан, аз шумо чандин оҳангу шеърҳо гирифта будем. Ман ҳамаша бурдум, дар Фараноз супоридум, мақсад, ҷобаҷо кардам. Ва баъзан маблағҳое буд, ки ман бояд дар баъзан ҷоҳо бурда мерасондум, ӯ корҳоро ба итмом расонидем. Ва чӣ корро буд бо ҳамин, фақат дар масъалаи Ҳеҷ барномаи нотамоме намонд дар ин миён, ки Дар аз ҳоли касе ҳозир на. Аз Мо касе чӣ маъракае ки пеш гирифта будем, рафтем маъракаҳоро, гузарондем. Масалан, о, чорабиниҳомона ба сари баланд хизмат кардем. Масалан, баъд аз ӯ дигар, баъд аз шавҳар баромадани шумо, дигар маърака қабул накардем. Таронаҳое, ки насуруд Фараҳноз, ба ӯ додеду напурсидед, ки чӣ мешаванд ин Гуфтам. таронаҳо? Чӣ Гуфтам. чӣ Гуфт, ҳамун як як гуфт, дар Ютуб ам меорад, сар додам, биги Парвиз, аллакай ду тарона аст, ки мо бе Фараноз, бе он видеоклип аллакай нашр кардем. Яке таронаи Аҳмадзоир, дигар таронаи як тӯёнаи дигар омода карда будем, вайшам нашр кардем. Напурсидед, ки ҳазрати домод дар оянда иҷозат медиҳад, ки Ин Фараҳноз рӯи тасмими stage Фараҳноз биёяд? худаш аст, ин тасмими худи Фараҳноз аст. Масалан, ҳамун шавҳари Фараҳноз ягон михали Фишор не, фишорам наовардааст, ягон, масалан, гапи пасту баландам нашудааст. Ин ваъдаи худи Фараҳноз ба шавҳараш буд, ки вақте ки мо шавҳар тӯй мекунем, хонаи обод мекунем, ман ба хотири ту, ба хотири зиндагим аз тамоми чиз даст мекашам. Баъди ҷашни арӯсии Фараҳноз ҷанбаи даромадҳо кам шуданд, оидҳо кам шуданд? Нисбат ба ман ё ба Ба шумо, ба аҳли ҳунар, ба навозандаҳо. Хай, дурустӣ, навозандаҳо ҳоли пароканда шуданд, акайрӯзҷон. Ҳар як нафар бо дигар ҳунармандон аллакай кор ва фаъолият доранд. Худат чӣ? Ва ман маркази продюсерии Парус кушодам, корхонаи худамро, ки Муборак шавад! Саломат бошӣ, акаҷон. Бевосита дар оҷа корҳои эҷодӣ пеш бурдестем, бекорам нашидем. Ана, корҳои зиёд дорем ва дар оянда низ ниятҳои нек дорем, ки дар тариқи ҳамин маркази продюсерии ҳунармандои беҳтарин қатъи ҳамкорӣ бикунем ва битонем ягон ҳунарманди дигарро аз, масалан, сифр тарбият кунем. Ва барномаҳои ҷолибу рангин низ дар нақша дорем. Кор хуб аст, ака. Медонед, манбаи даромад ин гуна буд, ки Фараноз дар як муддате, масалан, шавҳар кард, ки вақти ҳамин корӣ буд. Масалан, ҳамин то моҳи ноябр, шумо худатон медонед, ки кор аст, мавсими кор аст, дар мавсими кор шуди ин вақте ки. Лекин мо зид нестем, ростӣ, ҳама хурсанд. Мара, мисол, бисёри ҳунармандое, ки, мисол, мардуми ҳами раҳгузару, мисол, ягон нафар дар ягон маърака мегӯяд: «Ту иқа меҳнат кардӣ, сарта да санг задӣ, ӯ духтара». Ман хурсандам. Ман барои оне ки агар Фараноз, масалан, як кори дига мекард, ҳатто қатъи дигар нафар кор мекард, ман зиқ намешудам. Ин чиза шумо худтон нағз медонед, ки ман борҳо гуфтагием, ки ҳамун лаҳза Дар ҷаҳон бархе аз продюсерҳо ҳангоми бастани қарордод дар як банд менависанд, ки ҳунарманд то Кадом соле бояд ба шавҳар набарояд ё издивоҷ накунад аслан? Ман қарордод надоштам, акай Орзу. Ман то имрӯз бо ягон ҳунарманд қарордод надорам. Ман бачае ҳастам, ки рости гап, ака, ман Масалан, ин ҳарфро шумо барои ин дурбинҳо мегӯед, ки Не, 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 ман не, не. шодам, ман хурсандам, Не, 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 не. вале Дар дар ин асл- баробар як шохаи даромади шумо канда шуд. Не, хай, дар ҳақиқат як шохаи даромад канда шуд, лекин барои чиз одам бояд зиқ нашава. Охи, ман ҳеҷ вақт барои маблағу барои пул ман дар зиндагӣ, ака, зиқ намешавам. Барои чӣ? Барое ки ман як бачае будам, ки шумо худтон, масалан, саргузашти маро медонед. Ман як ҳаёте омадагим, як деҳае омадагим, ки ман имрӯз дар, худо ба шукр, беҳтарини шароит зиндагӣ мекунам. Масалан, фарзандои ман ҳеҷ кам нестанд, худи ман ҳеҷ кам нестам. Гарчанде ман қаср насохтастам, гарчанде ман самолёт барои худам нахаридастам, вилла насохтам, лекин зиндагии ман аз пешина дида хеле беҳтару хубтар аст. Ман барои чӣ бояд ношукрӣ кунам? Ман барои чӣ бояд зиқ шавам? Ман ҳамеша шукргузор аз Худои меҳрубон ҳастам, ки ин рӯзҳои хуби зиндагиро барои ман насиб кард, ака. Ту ҷони ман. Бовар кунед, ака Орзуҷон, ман ина дӯстое ки худтон медонем, чандин маротиба, масалан, дар ҳамин масъала, ки бидуни дурбино мо суҳбат кардем, ман хушбахтам, ки Фараноз имрӯз зиндагии обод дорад. Он қиссаҳо ва овозаҳо низ тамом шуд, ки бархеҳо фикр мекарданд, ки Парвизу Фараҳноз ишқу алоқа доранд. Бовар кунед, аз ин гапҳо халос шудем. Ҳамиш худаш як давлати калон, ака Орзу, бовар кунед, ман хел кардам, ҳамин сари ҳамин китфои ма як кӯҳи хеле калон фуромада. Хелеҳо фикр мекарданд, ки Бисёриҳо. миёни шумо ишқу Ба ҳол ман аст. ҳамсарам бовар намекард, модарам бовар намекард, дӯстои наздиктарини ма да ма бовар намекарданд, ки ҳамаи мисол мегуфтанд: не, и хали хали шуданаш номумкин аст. Ҳатто Модар баъди бовар намекард? Модари худам боварам Чӣ намекунад, мега: не, ами Чӣ гапе ҳаст? О, чӣ гапе ҳаст, очаҷон? Мефаҳмонам, мисол, Фараноз бо модари ма бисёр дӯстии хуб доранд дар Дӯстии хуб доранд, аммо модар бовар намекард. Намекунад. Чӣ хел як каси дигар шуморо бовар мекунад, акай Орзуҷон? Вақте дӯстои наздики шумо шуморо бовар намекунанд, бегона наметавонад бовар карда, лекин Шумо гуфтед, ки дӯстӣ доранд. Яъне ин чӣ гуна дӯстӣ аст, вақте ки модари шумо бовар намекунаду Фараҳноз мехоҳад дӯстӣ бикунад бо модари Охи, шумо? медонед чи, ман аз хона зиёд бо Фараноз будам. Бо ҳамин қафои кор. Пас чӣ гуна онҳо метонистанд дӯст бошанд, модари шумо бо Фараҳноз, дар ҳоле ки модари шумо бовар намекард? Фараноз аз зиёд дӯст медоранд, тамоми Дӯст оилаи медошту мо бовар дӯст намекард? медоранд. Не, мада бовар намекунам. Дар пеши Фараноз ягон гап нест. Ҳамин мисол, ягон гап мешавад, баъд Чаро дар бовар? ҳамин мавзӯъ, дар ҳамин Дар ҳамин масъала. мавзӯи О, дигар духтарбозӣ. Ака Арзуҷон. Парвизҷон, гуфтед, ки барномаи қаблӣ хеле мушкилиҳо овард ба саратон. Бовар кунед. Чӣ мушкилӣ овард, ки ин ҷо ислоҳаш бикунем? Не. Ин барнома аз он барнома бо бадтар. Бадтар шуда истодааст. Медонед чи, акай Орзу, тамоми журналистон гуфтанд, тамоми, масалан, ҳама гуфт, ки акай Орзу, шуморо гап задан ҳатто намон. Ҳамин мехоҳад ҷумлара, ҳамин мехоҳем кани ҳамиҷа чиш дага, ки не, барои чӣ, чӣ ба чӣ ба хешид, барои чӣ хешид, ҳамин нав мегӯ гап зана, ки ман гуфтам, ки моҳияти барномаи акай Орзу ҳамин, яъне ки акай Орзу агар ҳамин чиза вуҷуди ҳамун мусоҳибаш агар гирифта натона, пас ин барномаи рӯзи қа ҷолиб буда наметавонист, ин барномаи рӯзи қа ҳаводор дошта наметавонист. Ба ҳамин хотир барои ман ягон мушкил набуд, ки дигарро гуфтам, гуфтам, баъд хел ман аҳамият додам. Як кас ба ман гуфт, ки як рӯзноманигор гуфт, ки он қадар мехостам дар ҳамон лаҳза ба Парвиз кӯмак кунам, он қадар дилам сӯхт барои Парвиз, ки ман ҳам аз мавқеи тамошобин тамошо кардам, хеле ман фишор овардам, узр. 4 субҳ рафтам, оилаам аз гиря аллакай Чаро соати чашмаш 4 субҳ рафтед? Чаро ин қадар дер хона рафтед? Банкет буд, акай Рӯзҷон, бале. Чӣ буд? Чӣ ҳарф? Ака, ман наметавонам, Чаро ростӣ. наметавонед? Чунки чӣ гӯям, Чӣ? то хонаи Шумо аз хусуру савол- хуштомани ман рафт ин Шумо паёмакҳо. аз савол нагурезед. Чӣ буд дар он паёмакҳо? Ҳамаи чиз, акай Чӣ Рӯзҷон. масалан? Биёед, як мисоли вижа биёред, ман мегӯям, ки кофист, тамом, дигар ҳеҷ намегӯям. Масалан, кай вомехӯрем, куҷо меравем, баъд Кай аз вомехӯрем, кино. куҷо меравем? Не, хай, аку бо духтар, масалан, як нафаре шумо наме, як духтаре бо шумо суҳбат мекунад. Фақат ҳарф мезанед ё ин ки Фақат ҳарф. ҳарфҳоро Не, боз не, не, дар не, не, амал не, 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 дар не, амал не. татбиқ Не, мекунед? Не, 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 ба ростӣ, акай Орзу, ҳатто ман барои ёфтани ҳамон инсон кӯшиш накардам, акай Орзу. Чаро? Талош накардам. Ман ягон чизи баҷоӣ надорам. Не, ба худо. Дилатон гувоҳӣ медиҳад лоақал? Гувоҳӣ аз чанд нафар аст инҷо. Ман фикр мекунам, аз мобайни ҳамроҳ бо дӯстоне, ки бо Суннату чанд нафар? Ин ҳарфи дақиқ нест. Чанд нафар? Як аст, ду аст, се аст, чор аст? Яку, дую, се. Яку, ду, се. Киҳоянд? Қасд доштед гуфтана? Лекин ҳеҷ қасд Медонам. Мо аслан ҳеҷ қасдеам надорем. Медонам, акарҷон. Қасди зиён расондану қасди осеб додан дар мо нест. Медонам, мо олами меҳрем, ба дил кина надорем, 100% ака. Парвиз, шунидам, ки баъд аз ҷашни арӯсии Фараҳноз шумо рӯ овардед ба як хонуми хушсалиқа, ҳунарпешаи хеле мумтозу ҷавону зебову номдор, ба хонуми Шаҳлои Ҳафиз. Бале, чандин нафарро пешниҳод карданд, аз ҷумла ҳунармандо, мусиқачиён. Гуфтам: «Парвизҷон, мо айти хоҳиш мекунем, ки ҳамин Шаҳло бисёр духтараки соҳиби истеъдод аст, духтараки хоксор аст». Садои фавқулода. Бале. Баъд ростӣ, ин кор чанд моҳ давом кард, акарҷон. И пеш аз оне ки ман ҳатто бо Фараҳноз ҳамкорӣ доштем, дар ин миён мегуфтанд, ки ами Шаҳлоро шумо битонед, агар ягон дастгирӣ кунед, ягон Чаро вақте ки бо Фараҳноз кор мекардед, бо Шаҳло натавонистед кор бикунед? Кор зиёд буд, акайрӯзу. Шумо худатон медонистед, ки масалан Фараҳноз як гуна, ман фикр мекунам, ҳунарманде буд, ки талаботаш миёни ҳамаи ҳунармандон зиёд буд. Ма, ака, соати мумкин агар телефон ба ман хомӯш намекардам, ман ҳеҷ вақт хоб карда наметавонистам. То имрӯз ба ман занг мезананд, ҳатто рақам нест. Ман аз Фараҳноз хоҳиш кардам, вақте ки ҳамон инстаграмша чӣ кард, ман гуфтам, ки хоҳиш, ҳамон номероро биги. Мо мисол нарафтестем ягон чорабини, ягон маърака ки нарафтестем, ҳамон номерои мара ҳамон инстаграм биги. Гуфтам, ки мисол беҳуда чӣ дар кора як каса мисол занг задану ба амед кардану ё ки вақти ҳамон одама сипарӣ кардан. То имрӯз занг мезананд. Ман Баъд гирифт? О, имрӯз бо Шаҳло қарордод кардем, тасмим дорем, ки қарордод кунем, ака, лекин ҳозирам ягон Дар он қарордод ягон банд нест роҷеъ ба издивоҷ? Шаҳло аллакай издивоҷ кардааст, соҳиби оила, соҳиби як шоҳписар низ шудааст. Ман пурсидам, ман гуфтам, ки нашавад, масалан, рӯзе ки шавҳари шумо муқобил бошад, барои он ки и чиз не, гуфт. Шавҳари Шаҳло аз аҳли ҳунар аст? На, аз аҳли ҳунар нест. Як ман рост шагум ҳозир надидам шавҳар. Ман вақте ки саволро нисбат ба ҳамкорӣ бо Шаҳло пешкаш кардам, оҳ кашидед. Аки, медонед, кор бо аз сари нав сар мешавад, бо ҳарфҳои калон калон, лекин ман бовар дорам, ба шумо бовар дорам, ба акай Даврон бовар дорам, чунки дар масалан дастгирӣ кардани Фараҳноз шумо ба ман кӯмаки бениҳоят калон. Ман инро дар ҳама ҷо мегӯям, акайрӯз, на ин ки дар пеши шумо, дар пеши дурбинҳои шумо, дар пеши мухлисҳои шумо. Ман ҳар куҷо ки бишнам, мегӯям, ки масалан суруди модару суруди адрес, ду таронае ки аллакай мо кора сар кардем, аз шумо буд ва оҳангҳои устод Даврони Раҳматзод. Ҳамаи сурудҳо қариб аз шумо аст: рақами ду, суруди ҳабибӣ, суруди Тарафи хонаи Тарафи хеш, Булҳавас қисми як, Булҳавас қисми ду, тарафи хонаи хешои мо ва қисми яки анқариб ҳама таронаҳое, ки имрӯз ҳаводори худро дорад ва зиёда аз ҳамаи таронаҳо 10-12 миллион имрӯз тамошобин доранд дар саҳифаи Ютуб. Дар ин Чайнали Ютуби Фараҳноз дар дасти кист? Дар дасти худи мост. Ман амид Зуҳуршо Зафарзода, директори Кохи Суруш, ман гуфтам, ки биё, як кор мекунем. Барои масалан муваффақ шудани саҳифаи шумо ман сурудҳои Фараҳноза дар шумо метиҳем ва барои ҳар як масалан суруд Зуҳуршо дар як видеоклип зиёда аз 70-80 ҳазор сомон мо хароҷот доштем. Ман аз Зуҳурҷон Зафарзода ҳамагӣ 5-6 ҳазор сомон мегирифтам ва ҳам видеоклипа медодам, ки яъне саҳифаи обуначиёни шумо зиёд шавад. Ҳамин гуна шид, низ шуд, яксаду зиёда аз 170 ҳазор буда ва кабина 200 ҳазор аст ҳозир. Ва мо гуфтем: «Акай Зуҳурҷон, акун мешавад, ки мо саҳифаи Ютуби Фараҳноза хича бикушоем». Ва бевосита барои он дастгириҳои бепоёни шумо ба шумо низ ташаккур. Бо Шаҳло чӣ гуна нақшаҳоро тарҳ задед? Аллакай мо санаи 26, 27, 28 як видеоклипи нав ба навор мегирем. Ва дуюм таронаро аллакай шумо интихоб кардем, таронаи «Бигардум», ки бисёр оҳанги Даврон. Бале, оҳанги Даврон ва шеър аз шумо. Бисёр шеъри хуб аст. Ман фикр мекунам, ки ин суруд ба дили дидаи тамоми мардуми Тоҷикистон ҷо мегирад. Мунтазир бошед. Бале, овози Шаҳлоро гӯш кардам, ака. Хеле. Бовар кунед, бовар кунед, як садои нотакрор. Ва ман ҳамин қадр гуфтам, ки мо Озода доштем дар Тоҷикистон, Озодаи ҳақиқӣ дар Тоҷикистон низ будааст. Озода Нурсаидоваро дар назар. Бале, як овози, бовар кунед, хеле марғуладор, марғуладори форам. Баъд ҳамин тамом шуданша намефорад, ҳамон овоз буд шава, ҳамон суруд тамом шава. Ҳамон ман ҳамин қадр гуфтам, сини Шаҳло, ки ҳамин як муваффақият дорӣ. Гуфтам, муваффақияти шумо дар ҳамине, ки ҳамин овози шумо бинандаро ҷалб мекунад, масалан, шунавандаро ҷалб мекунад. Вақте консертша баргузор кардем, ман гуфтам, биё кани ман тамошо кунам, то кадом андоза духтара иқа таъриф мекунанд, то кадом андоза, масалан, ҳунари хуб дорад. Лекин дар асл як садои нотакрор. Ман бовар дорам, ки таронаҳое ки мекунем, албатта ки ба ҳамаи мухлисону ҳаводорон ва мардуми Тоҷикистон писанд хоҳад омад. Бубинед, вақте ки бо Фараҳноз барнома таҳия мекардед, медидам, ки дар social media ҳамеша бо ҳам будед, ба студиёи радиоҳову телевизионҳову ба барномаҳои вижаи интернетӣ зиёд бо ҳам меомадед. Яъне шумо пешбарӣ мекардед, то Фараҳноз биёяду дар барномаҳо ширкат кунад, аз он ҷумла ин барнома, «Ногуфтаҳо». Аммо Шаҳлоро чаро пешпеш карда намеоред? Шаҳлоро меорем, акаҷон. Инами клипшон буброя, ягон ногуфтаҳо пайдо шава, ягон гапҳои хуб пайдо шава, ки роҷеъ ба, масалан, мо бутонем ягон пешравӣ карда, ки далакаи мардумам Шаҳлоро интизор шаванд, кани чӣ гап мешавад, чӣ мега Шаҳло. Ҳатмани ҳатман ҳамин баъд аз видеоклип пахшидан Шаҳло ина дар пеши ҳамаи бинандаҳо, дар пеши ҳамаи азизон ваъда метиҳем, ки Шаҳло меҳмони барномаи шумо То ҳол хоҳад шуд. Шаҳло дар «Ногуфтаҳо» набуд. «Ногуфтаҳо» беҳтарин мешавад. Бале, ва суолҳо хеле зиёданд роҷеъ ба эҷодиёти Шаҳло, чун як сарояндаи матраҳ аст. Хеле матраҳ аст, садои хеле садои форам дорад. Медонед, акай Рӯзҷон, баъзан ҳунармандои, масалан, имрӯз суруд мехонанд, ё овозшон дар боло хуба, ё ки дар поён диапазони овозшон. Ай Шаҳло ҳам дар поён форам аст ва ҳам дар боло. Акнун роҷеъ ба маркази продюсерӣ ҳарф бизанед, ки ин маркази продюсерӣ чист, чӣ кор мекунад, моли кист, муассисаш кист, саҳомаш кист, ҳаққу саҳм кист, моли кист, чӣ гуна аст? Ва барои чӣ имрӯз фаъолият мекунад? Маркази продюсерии «Парусро» мо бо ду тан аз дӯстони бисёрам қадрдон, дӯстоне ки аз соли 2011 мо дар донишгоҳ дохил шудему дӯст шудем, Зикриё Раҳимов, ки имрӯз журналисти варзидаи телевизиони Душанбе аст, сармуҳаррири идораи ҷавонӣ шуда кор мекунад, ва Умедҷон Сатторов, яке аз дизайнерҳои муваффақ аст, ҳамкурси мо, рештаи журналистикаро хатм карданд, имрӯз дизайнер ҳастанд, дар Промэкспо кор ва фаъолият мекунанд. Ва дар ҳамҷоягӣ мо бо ҳам шиштем, ҳамин суҳбатҳоро кардем, гуфтем, ки бояд мо ягон кори худмона бикунем. Аллакай фурсати он расидааст, ки мо як кори худмона ба сомон расонем. Ва истодем, фикр кардем, маркази продюсерии «Парус», яъне дар ин «Парус» ҳам парвиз аст. Вожаи русӣ интихоб кардед? Рости гап, вақте ки ҳамин маънои паруса фаҳмидем, шумо ҳам низ худтон медонед, ки маънои парус чист. Бодбон. Бале, яъне мо гуфтем, ки ҳар тарафе ки моро шамол мебарад, мо ҳамун Чаро самти. бодбон накардед, аз вожаи ноби форсии худамон мегирифтед? Акай, «Парус» тасдиқ шуд, ҳуҷҷатҳоро кардем, ака. Дигар фикр мекунам, ки барои мардумам писанд омад ин ном «Парус» ба забон Аммо гирифтан. форсӣ нест, ба хотири форсӣ набуданаш. Як корхонаи дига мекушоем, ака. Дар ин марказ, акаи Орзуҷон, мо ҳамин беҳтарин клипҳо, филм, аз ҷумла тасмим дорем, ки барномаи садоро, яъне овоз, ба монанди барномаи «Голос», ки дар тамоми давлати дунё имрӯз яке аз барномаҳои бисёр хуб аст, мо тасмим дорем, ки ин барномаро дар Тоҷикистон низ тарҳрезӣ кунем. Яъне ин шакли тайёри лоиҳаро тавассути қарордод аз соҳиби лоиҳа мегиред, меоред, мисли франшиза? Бале, як барномаи хуб мешавад, фикр мекунам. Мо дар ҷустуҷӯи сарпараст ҳастем айни ҳол. Сарпарастои, масалан, ҳадди ақал бо ду-се ширкати муваффақ агар ҳамкориро сар кунем, ман бовар дорам, ки ман мехоҳам, ки ҳамун чӣ ки ҳамун декоратсия ҳаст, ҳамура Дар бисозем. Ӯзбекистон ҳаст ҳамин лоиҳа? Бале, дар Ӯзбекистон ҳаст. Фақат мо надорем. Мо надорем. Барои ман хостам, ки барои мардуми Тоҷикистон агар ин барнома бишавад, беҳад хуб мешавад, чунки, акай Орзу, Фақат нагуфтед, ки Парус моли кист, ин ҷамъияти саҳомист ва саҳомонаш кист, ҳамон ду нафаре, ки номбар кардед? Бале, мо се нафар ҳастем, акай Се Орзуҷон. нафар. Бале, лекин Шумо мақсад чанд фоиз доред аз ман директори асосӣ, роҳбари ҳамун корхона ма ҳастам ва пешбарандаи кор низ ма ҳастам. Ҳаққу саҳм нестед? Ҳаққу саҳм ҳозир пул кор накардем, ака Орзу. Ҳозир фурсати пул кор карданам нашуда, ака. Ҳозир фақат ҳамин, ки мо ҳамин корҳое кардастем, ки мақсад ҳамин маркази мо фаъолият кардеста. Ман фикр мекунем, ки мешава ӯ соату ӯ дақиқае, ки худо хоҳа, мо маблағам низ ба даст меорем. Ҳамин ҳаракат кардастем, кӯшиш кардастем, ки ҳамин ширкати мо яке аз ширкатҳое шавад, ки воқеан ҳам барои мардуми Тоҷикистон хизмат расонда битона. Ва мо як чизи дигарам тасмим гирифтагем, акай Орзуҷон, ки масалан, ина ягон нафар маблағ дора, лекин идея надора, намедонад, ки масалан пулша чӣ кор кунад, ки ҳамин пулаш дучанд шавад. Мо ҳатто метавонем, ки бизнеси ҳамон нафарра пеш барем, тиҷоратша пеш бибарем ва як фоизи муайян мо ҷа маслиҳат кардагем, ки як фоизи муайян барои мо ҷудо мешавад ва мо ҳам ҳамун нафарра идея метиҳем ва ҳам тиҷоратша пеш мебарем. Ин корра мо метавонем карда дар маркази продюсерии Парус. Парвиз, корҳои ҳунарии худат чӣ туранд? Корҳои ҳунарӣ бад нест, акай Орзуҷон. Кор фаъолият кардастем. Айни ҳол дар дуто филм банд ҳастам дар Тоҷикистон: яке филми «Домоди банкир», дигаре филми «Зиндагӣ», ки унҷо яке аз нақшҳои асосиро иҷро мекунам. Дар ин лоиҳаҳои ҷадид чӣ шунидам, ки роҷеъ ба Алишер Навоӣ ва Абдураҳмони Ҷомӣ филме таҳия мекунанд? Он ҷо низ шумо рафта будед? Бале, бале. Қабул нашуд? Мо кастинга гузаштагием, ака, ҳоли ба навор гирифтан сар нашидай. Дар ҳоли ҳозир ба навор гирифтани филм оғоз нашидай. Фикр мекунем, ки агар оғоз кунанд, бандмон мекунанд, барое ки рақамомона гирифтанд ва мешиносам уна коргардоно. Масалан, ҳунар ҳадди ақал уҷа ман розием, ки як эпизод ҳам бозӣ кунам, ҳами як ҳатто ҳамин нақши раҳгузарам бозӣ кунам, ман розием, барое ки филм дар саҳифаи таърихи Тоҷикистону Ӯзбекистон боқӣ хоҳад монд. Розӣ мешавед ба як Филма бубинед, ки филми таърихӣ чизи аст. кӯчак. Вақте Алишер Навоӣ мегӯем, ин аллакай, акай Орзу, ман розием, ки раҳда бигзарам, я парайру мутова. То ин ҳад дӯст медоред? Ман, акай Орзу, ҳамин чи филме ки ё ки видеоклип, ё ки видеороликҳое ки омода мекунам, Чаро маро даъват нақши мекунам. Навоиро набозед? Чаро нақши Ҷомиро набозед? Ба ин чеҳраи зебоятон, ба ин абрувони сиёҳ, ба ин мужгонҳои дароз, мӯи зебое, ки доред, чаро набозед? Ака, медонед, акай Орзу, ҳар чизе ки, масалан, коргардонҳо ба чӣ хулосае ки биёянд. Одатан медонам, ки коргардонҳо писарҳои худашонро Ин чиз дар пешбарӣ Тоҷикистон мекунанд. муд аст. Масалан, ҳамин рӯз бубинед, касе ки филм ба навор мегирад, бояд вай нақши асосиро худаш бозӣ кунад, не ё ки ман. писараш. Ман дар корҳои худам, акай Орзу, ҳамин корро намекунам. Шумо аҳамият додагиед, масалан, ҳамин ман мебинам, ҳамун вобаста ба ҳамун, масалан, рол ки аст, ҳамун ролда ки мезеба, ки мега, ман интихоб мекунам. Бо чанд маротиба қатъи чандин нафарҳо мешинем, суҳбат мекунем, ки ҳаминҷа ҳаминҷаро бигирем, чӣ хел мешавад, чӣ кор кардан дар кора. Яъне ҳамин вақте коргардон дар нақши асосӣ худаш бозӣ мекунад, вай ман намефаҳмам охи, ака. Чиз бисёри бисёри бисёр, ака, бениҳоят зиёд, ки ҳамин коргардон худшона нақши асосӣ бояд худшон бозӣ кунанд. Сину солшон туғрӣ мегирад, фейсшон туғрӣ мегирад, намегирад, бояд бошанд, ака, ҳамҷа туғрӣ. Ҳамин мегӯянд, мо ҳастем курсуш. Парвизҷон! Ҷон. Сипос. Ташаккур. Мехоҳам, ки дар бошед. филмҳо дар мақоми як қаҳрамони аввал бибинам. Саломат бошед. Артисти рақами аввал бошӣ. Ҳамеша, ҳамеша фахр мекунам, ки Саломат бошед. мисли шумо як додари азиз дорам, як рафиқи меҳрубон дорам. Фахр мекунам ҳамеша. Ва бачаҳое, ки барномаро таҳия мекунанд, вақтҳои охир ба ман таъкид мекунанд, ки дар охир бигӯ, ки писандакро зер кунанд. Писандак ҳамин лайк аст, ҳамон писандакро зер бикунед, дӯстони азиз. Барномаҳои моро пайгирӣ кунед. Мо ҳамаи маҳорати худро Имконияти худро сарф мекунем, то барои шумо барномаҳои тоза ба тозаро пешкаш бикунем. Ман бори дигар ба Парвизҷон сипос мегӯям. Ташаккур ба Парвиз. Раҳмат, акаҷон. Парвизҷон, барои дили зебоятон сипос. Саломат Барои бошед. самимиятатон сипос, барои дар пои дӯстиву рафоқат содиқ монданатон сипос. Саломат Худоҳофиз. бош, акаҷон.